Здесь протекает река Ларча. Сейчас зима, поэтому да, зима. Мало воды. Весной здесь полная шумит. Вода. Да. Форель. Здесь есть горная форель. Горная форель. Түбөлүгүн ак коңшубуз, түбү бир тууган болчубуз. Каныкейдин төркүнү кадимтен бийик ордуңуз. Эми кыргыз тажик бир болуп, аткарылсын чоң жумуш. Мына Садыр абама рахмат, ел үчүн күйүп жандыңыз. Эмгектен бар алдыңыз. Кудай өзү буйруса, мына чек араны чечүүдө чоң кадамдарга бардыңыз. Жана СССР сала албаган зардалы жолун салдыңыз, өндүрүштү көбөйтүп өркүндөп жатат даңкыңыз. Уңгу жол менен буйруса улуу доорго тартыңыз. Эл үмүтү акталып, эл журтуңуз шаттанып, омийим бактылуу болсун калкыбыз. Это наши традиционные охотники Салбурун. Да. Тайган, соколы, Салам алейкум. бүркүт. А сколько лет возраст этого? 7 лет. 7 лет. Поймают что-нибудь, да? Что? Да, мы традиционно охотимся, как наши предки. И сейчас в двух форматах развивается, как традиционная охота и этноспорт. Волка может поймать, Поймать, лису, да. Лису спокойно. Салам алейкум. Наша, Салам алейкум. наша юрта Салам традиционная. алейкум. Ярдулчак, ручная мельница, которая производит муку, алпан, да, которая для муки. Здесь рукодельница стежет наш ковер шердак. Да. Здесь наш Молодцы. Национальный комус. национальный комус, инструмент комус делает. Старый не комус. Раньше такой пользовались, сейчас. Здесь наш традиционный головной убор мужской акалпак. Это хорошо вообще, летом. Да. Летом и зимой. Летом И зимой зимой тоже. тоже. Да, да. А бабушка у нас собирает жезл головного меличек. Женская сторона, апашка вышивает для тушкиза вышивку. А наш мастер собирает хамчу. Это все тоже просто ручная работа. для Красиво делают. Это не каждый может делать. Да? Из тополя делается. Здесь наши мастерицы изготавливают ковры, Из какой шерсти готовят? ковры. Из бараньей. Бараньей? Из бараньей шерсти. Овчина. Овчина. Да, овчина. Наши ремесленники более подробно рассказывают. Здесь мы показываем. Шуба хорошо готовит. Да, да. Салам алейкум. Салам алейкум. Асман менен жериңдин бир өзүнөн бүткөндөй, айың менен күнүңдүн бир өзүнөн бүткөндөй, алтын менен күмүштүн чөйрөсүнөн бүткөндөй, түндүк менен түштүктүн түнөгүнөн бүткөндөй, чыгыш менен батыштын